Озе чӣ рафтистем? Почта нео доставками бояд тарафи Куйбеш бояд доставка мекардем ки занг задем ки аммо духтара акаш ами территория дабдай барои гуфтан ки ами территория 65 даем ҳозир ҳаминҷо мерем онро доставка мекунем швайери ракати хай комплектана аммо раҳи одамрав дар расидем ахир гуфтиам бобоҷон ки апа тезакнира ёд гирифта мега чи гап ҳамон акал азизиш дар ҷо боша ҳай 65 шумо ки медонӣ азиз дар кадом территория боша Агар шумо медонед лазиз инаҷа ошхона ҳай намурде кати ҳай киниёт охи ёз мезадам ам мошина ҳати девуно находам пурова уно тарабурем ки лазир дар ҷо Aç. Nece? Aç. Çek. Ve kafada buna verseniz ayaklıyorum девушка. Muhammed Amir. Bir çek kına. Arşanım aricvani girişka Abiyam salcın benim Abiyam salcın benim Kurbanı da Ине киртаки хоҳарамда духтем. Конечно же, и материал қиматай, но зато фасонай. Руша нишон наметем. Ако руша нишон наметем. А так замок помокати ин хеле фасониш кардагем. Кабр қафо. Не, дури хеле нишон штем. Афтун биё киртаятам нишон тем ку баҳор омад ба некрӯзӣ чи бичин гулҳои наврӯзӣ ва дараҷаш. Так что ҳозир мо давоми коллексия мерем да одави дингдав. Гуфти я одам ки дингдави коллексия. Редкаш медонам кадомиш шӯи тоҷик дошта боша ҳамуш медонам. Ира биён свежий воздух. Инро би пешма омада самтаре эй виви бия суратм ки на самом деле баҳор бахчае ҷата катамаран гӯти бия катамаран гӯти блин ина дига кататсав мана кататсак бибарем хайостоста ҷои мора гӯта меган обаби шамолак бучи шамадаамино амира просто ира держи ҳозир именно барои пешравии кори хидм лично чӣ кардастам листовкуро раздават кардастам ягон касе одамо мара я намуд нигоҳ доранд шумо медонед ки мне всё равно всегда было всё равно и сейчас тем более всё равно нигоҳ кунед тавқаи одамо усу рафта одамо нигоҳ намекунад а иси омадагӣ мара я намуд нигоҳ мекунад мега ин точно бешнеде наче тем более на ромоли сирхака дохтам ҳама мара мегӯянд ки ромол сирхак так что духтаро барои пешравии хитон ҳеҷ вақт ягон чизо накашед листовкотон нагиред хитон раздават кунед оли даи листовка нигоҳ кунед ҳам инстаграм короче ютуб фейсбук ҳама чизи ман ҳаста ба номрои ман ҳаста замира гуфтам номрои ман баъд ин намедонам чӣ мешаванд любой одам занг барои номрома алиш мекунам так что хеле рафтем ҳозир ай пара мерем чӣ гирифтам дар кора не
ай пара рафта материалое ки оз бояд ма бигирим будузум Қитой турки заказ кардаги айро бигирим заодно ай саршави корм то нами октовира чӣ кардам намуштия раздавать кардам омадам так что барои пешравии кортон ҳеҷ вақт чӣ накунед типа намешава қасди рост ҳаракат кунед одам хтаро ҳозир чӣ рафтестем иксфит рафтестем то есть бояд бо ҳафта мерафтем деки ба сабабе ки ҳам праздник буд ҳам натонистем ака ҳозир рафтестем намедонам агар кадомто видеои мара тамошо карда бошен шумо бояд уже 100% бидонен ки ма гуфта будам ки насиб шавад чӣ кардан дар кора иксфит рафтан дар кора именно моделора размерошна гирифтан дар кора акмак моделора намедонам пока мада чӣ хели модел додестам я надеюсь что моделои махфа шуруанд ва ҳастае ки духтарои ҳастанд ки хеле либозебанд духтарои ҳастанд ки вообще то есть киташо мепӯшанд ҳозир мерем иксфит чикор мекунем размерошонам мегирем ман намедонам ман успед мекунам ё намекунам ки камтарак вақти дига мондаги духтаро ана то 3-4 ма бояд успед кунам именно таи 20 модела духтан ма бовар кунед ҳозир намедонам 5 духтагим 6 духтагим оли 20 дигаш ама чӣ хел успед мекунам ма ба кадом хотир на духтум ба он хотире ки оз модело ма буду модел да калон боша придётся ма ҳамара ма бояд бо переделка кунам а конечно же ма переделка кардани нестам барои ки переделка да як гала вақти дига мегзара лучше ма мегирем тайёр медузум ва чӣ мекунам ва уже да танашон ба ҳазур пушида уже месунам ана мои сари медонем чӣ кор кардем мо и сари бовар кунем ки ҳами киёра варақора гирифта хидмон кормон рафтам барчи ҳамара раздавать кардам метонистам ки ягон бачаак да просто 20 сомона 30 сомона итим просто чӣ мекард худаш мерафт ҳамара раздавать мекард но так как барои дилпурии хидм ман хидм хестам рафтам и кора кардам бовар кунем чанд подписчик ман дидам ая пой магазина худтон мега раздавать кардем гуфтам ҳо барои ба фикри ман барои кор барои пешравии корот барои пешравӣ набояд одам изо букаша ҳеҷ вақт вақте ки як одам ки изо мекаша маъное дорад ки ту худта қафо мезанӣ дар любой кор и ягон кори западлогӣ надорам ма лично ма любой кора мекунам ма уборщицагӣ кор кардагием то продавщица кор накардам поварӣ кор кардагием чида получается кассада истодагием иро мумкин фурӯшандагӣ ҳисоб мешавад хулоса гапам хеле баъд чӣ кор кардагим дар ред бургер кор кардагим иҷа ягон ҷои чӣ неста неки якумин коре ки ман кардам уборщицагӣ буд бовар кунем ки барои мара ин кор ягон грам западлогӣ набуд мара дадам фақат мегуфт ки духтар ту моро шарманда кардӣ як хутон будонем ки падари ба обрӯ ки ҳама мешиносанаш духтараш уборщицагӣ кунад хадодувой карди қаву хай бо ором шуданда ма просто мехостам ки ҳамаи кора бикунам чӣ коре ҳаста ма бикунам ва ҳозир ама любой кора мекунам ма ҳеҷ изо намекардам ма ягон кас одамое ки ай ма изо мекардшан значит ма ҳеҷ вақт тари одамро дар барам раҳм наметам ма барои чӣ ҳозир ҳамин видеора съёмка кардам мумкин ки видео баъдай покази ман обязательно и видео меброям ба он хотире ки бисёри духтаро мада менависанд ки япай мавозна дар ин зиндагӣ то есть як кас дастгирӣ накуна ба по хеста наметонӣ бовар кунӣ мара ҳеҷ кас дастгирӣ кардагӣ нест ягон кас мара дастгирӣ кардагӣ нест намедонам ва ман ягон касам сумам нагирифтам ки мара биё ёрдам кунед ихе кунед то есть на падар на модар на шавҳар ман худо ба шукр ки хидм кардам ва хидм фахр мекунам ки ман ба ҳамин рӯзора омадам ва боварӣ дорам ки духтаро шуморо ҳаракат кунед дар ин зиндагитон соҳиби ҳамаи чӣ мешавед баъд инем қавз мумкин ки як ҳафта якним ҳафта видео наброрам ба кадом хотире ки ҳамин видеора ма баъд меброрам баъд показ меброрам ки шумо ҳама духтаро нигоҳ кунед ки ма 2 сол пеш ма чӣ орзуом мекардам ва ҳозир ма ба орзуом расидам ҳама бисёри подписчико механдидам ба ҳоли ман бовар кунед бисёри одамо даже бовар намекарданд ки ма именно коллекция худма меброрам вообще ягон кас бовар намекард фақат одамое ки на самом деле мада боварӣ доштанд ва ҳамурам 2-3 одаман тамом дига нестанд хеле одамое ки боварӣ доштанд ай подписчиком саркада боварӣ надоштанд дар дигарош одамое буданд ки мара дастгирӣ мекарданд ай ҳаматон миннатдорам
و نصیب شود آینده ده با بسیار چیزای خوب پیش آمدیم برای شما. также там тариози парида рафтан дар кораги дар дер кадистин тай мости чидаем чао да мешам ҷа қахшрой ки у них стандартная 170 идет, да, или 75. Вот они, по-моему, повыше. Вот мои девчонки. Получается общий рост 170. Кадом там яко автодопанджен? Яко автодопан? Еще кто? Вы? А шмо? Рост? Какой? 78. По-моему, мобай намно да фақат ами қад баланда, я? Ари коллекция. А у вас 72, 78, 75, Значит, 3. 73, 70, 68, 73. У вас? 75. Вот, вы тоже, да? 77, 70, 75. Вас знаю. А? Не, без. Метр 70, да? А у вас? 70. 70. Все. 3.